Салому алейкум подписчикои муҳтарам, ҳамотума тинҷи саломатӣ. Мана ранги антраксит, рангиша бинтон чӣ хел мебарад. Мана ин салафанаша кандагӣ ганда аҷоиб ранг. Имрӯза навбати навбаро мо аз Зафарабод шудааст. Имрӯз мана ҳаво сал гирифтагӣ. Бинитон мана антраксит беҳад як ранги хушрӯ. Бисёри одамо шоколадный гуфта шоколадный мезананд. Рех ин базеб ганда базеб. Дӯстони азиз, мана ҳам тагаш ба ғиш мезананд, тагаш ба ғиш мезананд. Мана ганда аҷоиб мебарад. Мана ин душхонашон ба мана ин дарашон сразу салафаношо кандан. Мана авоз шубин. Мана номашон тукара пӯштасия. Мана без зазор не. Бинто ягон хел шоф надорад. То ахираиша як хел. Мана то ахира мана дар шунондан ба ҳама вақт гап калон. Дӯстон азиз, мана ин профил беҳад калон. бовар кунтон профили ҳам рангаш аҷоиб ранг. Мана дӯстон азиз, меҳнаш ду тавоқаш аз инҷа маълум намештаст. Мана дӯстон азиз, мана инҷа мана ромошон тагаш оли хиш санад бо якдига набори хушрӯ мекунем. Ин аз берун. Дӯстони азиз, бовар кунтон ҳама вақт аввалаш худо шофомо ба гарантия метим. Мана бари мана салафанаша кандозиям каним моним. Дӯстони азиз, мана селли вана ягон чи дар намемонад 100%. шофомо ягон хел бояш нест. фиребу нарангаш нест. Мана ҳама ҷош 100%. ин мана салафанашин. Мана ин салафанча. саломат боштон, сарварманд боштон. Як-якта лайка мемоним. Зафарабодиҳо боштам, як-якта лайка ҳатман монитон. Саломат боштон. инҷа куҷо? Кадом маҳалла? маҳаллаи 24. мана ҳама ҷо дарахтҳо уҷи кавуд шуда. Нуробод, маҳаллаи Нуробод. саломат боштон дӯстон азиз. ойнаш пага бимонд, ойношо мезанем.